бо ҳадафи муаррифии иқтидори захираҳои маъдании Тоҷикистон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ намоиши доираи васеъ захираҳои мавҷуда аз ҷумла металлҳои рангам, маъданҳои муҳим ва муайян кардани лоиҳаҳо ва имконоти умедбахши сармоягузорӣ дар шаҳри Душанбе соли дуюм аст, ки форуми байналмилалии соҳаи саноати маъданҳои кӯҳӣ металлургии Тоҷикистон баргузор мегардад. дар доираи чорабинии мазкур интизор аст, ки зиёда аз 5 ёддоштҳо ва нақшаи амал бо вазорати сарватҳои зерзамин, экология ва назорати техникии ҷумҳурии Қирғизистон бо яке аз ширкатҳои калонтарини истеҳсолкунандаи таҷҳизотҳо дар соҳаи коркарди маъданҳои кӯҳӣ FLS, баъд бо ширкати саудӣ вобаста ба истихроҷ ва коркарди самолётҳои зерзаминӣ ва дигар ширкатҳои фаромиллӣ дар назар аст, ки ёддоштҳо ба имзо мерасад. Инчунин дар форуми мазкур се сессия пезбинӣ шудагӣ аст. Сессияҳо аз қабили истифодаи технология пешқадам дар соҳаи маъданҳои кӯҳ ва металлургия, самти рушди корҳои ҷустуҷӯи геологӣ ва омӯзишӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва минералҳои критикӣ ва металлҳои нодир. ин ҳамоиши сатҳи баланд бо сухани ифтитиҳои сарвазири мамлакат оғоз гардида зикр намуданд, ки тақвият ва муосирсозии соҳаҳои саноатӣ дар Тоҷикистон яке аз самтҳои калидии иқтисодӣ ба ҳисоб рафта дар ҳалли мушкилоти иқтисодиву иҷтимоии ҷомеа нақши муҳим доранд. Дар натиҷаи татбиқи барномаҳои саноатӣ мақсад дорем, ки то соли 2030 ҳаҷми истеҳсоли саноатиро 2 баробар зиёд намуда, ҳиссаи соҳаи саноатро дар иқтисоди миллӣ то ба 30% расонем. Дар идома баҳри иштирокдорони форум зарфият ва иқтидори саноатии маъданҳои кӯҳӣ металлургии Тоҷикистон ба воситаи навор пешниҳод гардид. Giving Tajikistan a natural competitive advantage in sectors such as renewable energy, mining, and metallurgy. Among the priorities of the country's leadership is the development of Tajikistan's unique hydropower potential. дар форум беш аз 20 ширкати пешбари соҳаи маъданҳои кӯҳӣ аз Тоҷикистон ва зиёда аз 200 нафар сармоягузорон, истеҳсолкунандагони таҷҳизот, коршиносони байналмилалӣ ва намояндагони муассисаҳои молиявӣ иштирок намуданд. мо аз тамоми фишангҳо истифода менамоем, ки вазорати саноат ва технологияи нави кишвар ки тамоми дунё ба Тоҷикистон ҷалб намояд. Соли ҷорӣ соли беҳад як гузашти бузург барои Тоҷикистон ва саноати он буд. мо дида истодаем, ки дар сатҳи роҳбарияти кишвар ин ҷаласаҳое, ки дар доираи Осиёи марказӣ ва кишварҳои абулқудрат гузаронда шуданд имсол, инчунин дар ҳамин сол мо тавонистем, ки дар Душанбе якумин ҷаласаи консултативии вазирҳои саноати кишварҳои Осиёи марказиро гузаронем ва ин як асос аст барои якҷо ҳамшарик шудан барои баромадан ба бозорҳои калони ҷаҳонӣ. Он технологияи муосире, ки ҳозир вазорат татбиқ карда истодааст, ба равона карда шудаанд барои он, ки чӣ қадар ҳамин занҷираи фоидаи зиёд дар дохили кишвар монад ва аз ҳисоби ҳамин буҷети давлат ғанӣ гардида некоаҳволии шаҳрвандони кишварамон беҳтару хубтар шавад. дар Тоҷикистон иқтисоди сабз, татбиқи технологияҳои рақамӣ, тиҷорати электронӣ ва дигар инноватсияҳо талабот ба захираҳои стратегӣ ва минералҳои муҳим дар соҳаи кӯҳкорӣ бо сурат афзоиш меёбад ва баргузории ин форум низ ба намояндагони бахши давлатӣ, тиҷорати хусусӣ ва шарикони байналмилалӣ ҳамчун платформаи калидӣ ҷиҳати муҳокимаи вазъи кунунӣ ва дурнамои рушди саноати кӯҳкории мамлакат нақши муҳим дорад. افتخار دارم که اینجا باشم در حضور زمینشناسان و کارشناسان معدن در کشور زیبا و زرخیز تاجیکستان. من به عنوان یک زمینشناس و زمینشناس اکتشافی این امید رو دارم که کشور تاجیکستان با توجه به ذخایر بسیار بسیار خوب معدنی، فلزات پایه و فلزات گرانبها بتونه به زودی زود جایگاه خودش رو پیدا کنه به عنوان کشوری که تولید کننده طلا و فلزات пае. В Таджикистане нас очень интересует ваше желание перехода на зеленым энергиям, к экологически чистым энергиям.
У нас в Чехии очень много компаний, которые в этом отрасле работают. Они активно работают в других странах Центральной Азии, например, в Республике Казахстан, в Республике Узбекистан. И поэтому мы думаем, что для них ваша страна будет тоже какой-то новой площадкой для дальнейших действий, для дальнейшего развития бизнеса. дар доираи форум ҷаласаҳои пленарӣ, панелҳои мубоҳисавӣ, маърузаҳои коршиносон, вохӯриҳо ва машвараҳо оид ба таъсиси корхонаҳои муштарак баргузор мегарданд. Дар умум метавон гуфт, ки форум ба муколамаи мустақим байни намояндагони тиҷорат, сармоягузорон ва мақомоти давлатӣ мусоидат намуда, корҳои омодагӣ ва татбиқи лоиҳаҳои сармоягузориро дар соҳаи маъдан суръат мебахшад.